Барои зани дуюм нагуфтани мардум бо кӯшишу ғайрати худ кор кардам, азоб кашидам, ҳаёте сохтам. Ҳоло бошад, ту мехоҳӣ мардум гӯянд ин зан аз фурсат истифода бурдааст. Касе туро овоза намекунад. Ту зани бономус буданатро ба ҳама нишон додӣ. Касе чизе намегӯяд. Илтимос, маро бифаҳм. Ман дигар чора надорам. Танҳо мехоҳам ки фарзандамро аз мурдан халос кунам. Кош ки ягон роҳи дигари розӣ кардани Қодир мебуд, аммо мебинӣ ки нест. Ҳаст. Боз як роҳи дигар аст. Ту иҷоза деҳ то ҳақиқатро ба Қодир нақл кунам, илтимос. Не, намешавад. Намешавад. Агар Қодир фаҳмад ки ман туро тарк кардам, яъне агар фаҳманд ки аслан ман нахостам то ба фарзандон. Ту маро тарк накардӣ. Туро аз ман бо таҳдид модару падарам ҷудо карданд. Инҷо танҳо онҳо гунаҳкоранд. Ҳасрат, аҳволат хуб аст? Духтарам, гап зан, ягон чизи нохуш аст? Ҳей, сетағо, сарамро гаранг накунед. Медонам. Фозил худаш кист? Камолам танбеҳ дод, мавқеашро муайян кард. Ту ҳам як шапоти зану рав. Ҳатто метавонӣ маро поймол кунӣ. Не, тағо, ин тавр гуфтанӣ набудам. Исте, тағо ҷон, ба кӯмакатон эҳтиёҷ дорам, тағо. Чӣ мехоҳӣ, ҷиянам? Бигӯ то ҷонамро диҳам. Ман ба ғайр аз шумо касе надорам. Барои шумо зиндагӣ мекунам. Канӣ, нақл кун. Гап дар чист? Карим, ки будани падарамро медонистааст, ба Истанбул омадааст. Бо рӯзноманигорон суҳбат мекунам, гуфта маро таҳдид мекунад. Ҳоло бояд назди ӯ равам. Эҳе, падарлаънат. Ба ин мавзӯъ ман худам машғул мешавам. Хавотир нашав. Ҷазои Каримро худам медиҳам. Би ҳаминам душвории аҳли оилат як дунёст. Ту боз мушкилӣ эҷод накун. Ту дар назди модарат бош, Ҳасрат. Вай ба ту эҳтиёҷ дорад. Тағоҷон. Духтарам, иҷозат деҳ то ки тағоят ин қадарашро иҷро кунад. Гӯш кун, ту ҳам ба монанди Камол ба ман муносибат накун ки хафа мешавам, а? Не, тағо, наход ин тавр кунам. Албатта. Бо ӯ дар куҷо вомехӯрӣ? Суроғаашро ба ман деҳ. Рақами телефони Каримро низ бидеҳ. Худам ҳал мекунам. Гӯш кун, дигар дар чунин ҳолатҳо ба муҳофизати ту эҳтиёҷ надорам. Агар Қодир инро бифаҳмад, вазъият боз бадтар мешавад. Моро тарк карда меравад. Ин хел накун. Магар хоҳиши Қодир беақлона нест? Хайр, майлаш. Қодир ку оқибаташро андеша намекунад. Чӣ, мо ҳам бояд дурро фикр накунем? Ана фарз кардем ки оиладор шудем. Ту ба Мерту Чичек чӣ мегӯӣ? Чӣ хел шаҳр медиҳӣ? Ин танҳо ба мо алоқа надорад, ба ҳаёти якчанд кас таъсир мерасонад. Ин тавр намешавад. Чунин оиладоршавӣ намешавад. Ин тавр бошад, роҳи дуруст чист? Дурусташ мурдани фарзанди ман аст? Мо кори дуруст мекунем, гӯем ӯ писари ман бимирад. Роҳи дуруст ҳамин аст? Боз ба ман чӣ мегӯяд, медонӣ? Кори дуруст кун мегӯяд. Тавбаи худо, мерд додари туст, кори хато накун мегӯяд. Номард, ту худат дар ҳаётат ягон маротиба кори дуруст кардӣ, боз ба ман насиҳат мекунӣ. Гӯё ки ба ман солҳо падарӣ карда бошад, боз аз ман фарзанд буданро интизор аст. Бо як имзо гузоштан оила барпо мешавад, Қодир? Охир ба дидани ӯ тоқат надорам мегӯӣ. Вақте ки оиладор шаванд, ҳар рӯз аз наздик мебинӣ. Ин чӣ тавр мешавад? Аввал як оиладор шаванд, аввал ин ҷаноби Камол азоби корҳои кардаашро бичашад. Гӯш кун, хато мекунӣ дӯстам. Як оила мешавем гуфта модаратро аз даст медиҳӣ. Модарам ӯро дӯст медорад, Ибо. Агар дӯст намедошт, то ин сол интизор мешуд. Каме фикр кун. Чанд кас барои хостгорӣ омад, аммо ҳамашонро аз рондан ҳам бадтар кард. Чаро? Чунки дӯст медорад. Лекин гуфта наметавонад, ғурур дорад. Гуфта наметавонад. Модарам танҳо фидокориро медонад, ҷонисориро медонад. Вале акнун бас аст, Ибо. Мин баъд хушу хурсанд зиндагӣ мекунад, Ибо. Мин баъд беғаму кулфат зиндагӣ мекунад. Хайр, шояд Дар аввалаш каме мушкил шавад, аммо ибо туро инҷо барои тасаллӣ додан аз Адана ҷиғ задем, аммо ин суханҳоятро бин. Ҳоло ба сарат як мезанам, ки аз ҳамин ҷо паррандаҳоям чӣ ҳол доранд? Ба онҳо хӯрок додӣ? Боз сар кардӣ. Ҳоло ҳам дарди ту парранда аст. Ба ин иҷозат намедиҳам. Фарзанди ман аз ҳама чиз болотар аст. Ҳаёташ аз ҳама чиз ҳам азизтар аст. Аз ҳама принсипҳо ва аз ҳамаи фалсафаи ахлоқ ҳам болотар аст. Бо ман оиладор мешавӣ. Гуфтаҳои Қодирро иҷро мекунем. Тамом ва салом. Агар ҳатто худам ҳам нахоҳам. Бале, ҳамин тавр. Агар розӣ нашавам ҳам. Агар розӣ нашавӣ ҳам. Ту инсоне ҳастӣ, ки солҳост маро мешиносӣ, диламро медонӣ. Чӣ тавр фикр мекунӣ, ки ба чунин оиладоршавии бешарафона розӣ мешавам? Танҳо як чора ҳаст. Ба Қодир дурӯғ мегӯем. Оё дурӯғ гуфтанамон шарт аст? Оҳ, Камол, кош ки роҳи дигаре мебуд. Ибо, агар ман дар чунин вазъият мебудам, Камол Мертро барои ҷарроҳӣ розӣ карда метавонист? Албатта. Ҳеҷ набошад, барои розӣ кардани ӯ кӯшиш мекард. Бовар кун, ки имрӯз ба ту чизе гуфта бошад, ба вай ҳам ҳаминро мегуфт. Ҳанӯз гурдаат аз кор намонда, ӯро розӣ мекард. Ту чиҳо мегӯӣ, Ибо? Гапҳои сафсата нагӯ. Медонӣ, падарат ҳамеша аз ту пуштибонӣ мекунад. Ҳар вақте ки ба телефон ҷавоб надиҳӣ, зуд ба ман занг мезанад барои ҳолпурсият. Вақте ки ба мушкилӣ дучор шавем, зуд халос мекунад. Дар ёд дорӣ, ки полис моро дастгир карда буд? Ҳамон рӯз, ки бо масъулони таваққуфгоҳ ҷанг карда будем. Дигар халос шуда наметавонем, мегуфтем, аммо қумандан омада шумо равед гуфта буд. Боз як рӯз барои табобати духтари кафтарбон пул ҷамъ мекардем. Ба фикрат, як дунё пулро аз куҷо ба даст овардем? Чанд пул гирифтӣ? Иброҳим, пули бисёртар нагирифтӣ? Қимати маро пас задаӣ ку. Ту чизе ки нагӯӣ, ба ман сахт намерасад, чунки мо бародарем. Маро чӣ қадар ки ранҷ диҳӣ, ман ба дил намегирам. Аммо он одам падарат мебошад, туро бисёр дӯст медорад. Агар туро занам, дастам ифлос мешавад. Ҳайф, ҷаноби Камол ҳар киро ки бароям қадрнок буд, харида гирифтаасте. Ману ту бародари ман. Гум шав, ман аз афтат безорам. Исто, Қодир! Сузан, дар куҷо будӣ? Аҳволи писарат чӣ хел аст? Одамони зиёде барои аҳволпурсӣ омаданд. Ман намедонам ба онҳо чӣ гӯям. Худат як ба наздашон баро. Бояд Мертро бибинам. Модар.